чӣ тавре ки Интерфакс иттилоъ медиҳад, додгоҳи ҳарбии ҳавзавии Москав 6 нафар шаҳрванди Тоҷикистонро бо айби бофташуда гӯё тайёрӣ дидан дар содир намудани таркиш дар ноҳияи Люберцияи Москав соли 2016 айбдор дониста ба муҳлатҳои аз 12 то 18 сол аз озодӣ маҳкум кард. Решил принять участие на территории Сирийской Арабской Республики в деятельности Международной организации «Исламское государство». айбдоршавандагон дар содир намудани ҷиноят айбдор дониста мувофиқи ҷинояташон ба Латипов 12 сол, Муъминов 18 сол, Самардини 18 сол, Ҳасанов 18 сол, Ҳикматуллои 13 сол, Юлдошев 12 сол аз озодӣ маҳрум намуданд, дар колонияи низомаш сахт ҷазо таъин шавад. Қарорро рӯзи панҷшанбе ифода намуд судя Игор Семин. тибқи қарорнома судшавандагон бо 6 моддаи кодекси ҷиноӣ айбдор дониста мешаванд. Инчунин иштирок намудан дар ташкилоти террористӣ, ғайриқонунӣ пайдо кардан ва нигоҳ доштани маводҳои тарканда айбдор дониста шудаанд. Дар ҳафти ҷараёни судӣ додситон талаб намуд, ки ба айбдоршавандагон аз 12 то 16 сол ва пардохти ҷарима ба миқдори 400 000 рубли русӣ ба ҳар як айбдоршаванда ҷазо таъин шавад. ёдрас мекунем, ки солҳои охир парвандаҳои ҷиноӣ бофташуда нисбати муҳоҷирони меҳнатӣ аз ҷониби мақомотҳои қудратии рус ба роҳ монда шудааст. Кремл механизми ҳалли ҳамаи намуди муаммоҳои дохилиро коркард намуд ва ҳама намуди рӯҳияҳои эътирозиро дар ҷомеа бо воситаи гӯён хавфи терроризм бартараф намуд. Зеро воситаи мазкур мардуми Русияро бар зидди душмани умумӣ муттаҳид месозад.